Як камбағали бечора мегӯяд назди ҳазрати Мусо омаду гуфт: ай Мусо, гуфт, ҳамин камбағалӣ бисёр афгорум кардааст. Охир доим ҳамин хӯрдани наску нахӯд, чанд дигар тоқат надорем. Гуфт: бигзор Парвардигор боем кунад, охир аз гӯшти гӯсфанду аз тамоми ин беҳтарини таомҳое ки дорад бархӯрдор шавам. Ҳазрати Мусо гуфт: эй бандаи Худо, гуфт, ҳамин ҳоле ки дорӣ бисёр ҳолат хуб аст. Гуфт: эй, гуфт, дуо кун, дуо кун, гуфт, ки маро Парвардигор ба давлат кунад. Дуои пайғамбарҳо тири дар нишон мерасидагӣ ҳаст. Ҳазрати Мусо дуо кард, дуо кард, ки Парвардигорро, гуфт, ҳамин бандата ба давлат бигардон. Мегӯяд, чунон бо давлат шуд, ки дигар ҳеҷ ҳадду канор надошт давлаташ. Аз байн як 3-4 сол гузашт. Ин бародар дар охир аз мо талаб кардааст: дуо кун, ки домла, ман бой шавам. Касе будааст хеле. Боз ман дуои ҳазрати Мусоро бину, ин ҳоли ин марда бибин, чӣ шудааст. Барои ман дуо мекунам, ки Худо туро ризқи кифояткунанда диҳад. Аз байн 3 сол гузашт. Мегӯяд, ҳазрати Мусо ба як қишлоқе гузар мекунад, ки мардуми зиёд ҷамъ шуданд. Гуфтанд: инҷа чӣ маърака аст? Як одама, гуфт, дар дор мекашанд. Дар дор мекашанд, бале. Ки аст ин одам? Ин одам як одами бечораи гадо буд. Назди ҳазрати Мусо рафт, дуо кардан. Чӣ пайғамбарҳоро намешинохтанд мардум. Назди ҳазрати Мусо рафт, ҳазрати Мусо дар ҳаққаш дуо кард, ба давлат шуд. Баъде ки давлату савлати зиёда пайдо кард, дарҳол дасти ба зино зад, арақнӯшӣ карду зино кард. Дар болои зинош дастгириш карданд, имрӯз ҳукми ба дораш доданд. Ой, боӣ ҳар касам намепарварад. Худованд медонад, ки кира бой кунад, кира камбағал кунад. Ҳамаи ҷисми моро медонад, ки то чӣ андоза мо тобоварем. Оё ҳамин ҷисми мо тобовари боӣ дорад ё надорад? Бо Аллоҳ медонад ина. Баъдан ҳазрати Мусо бисёр ғамгин шуд. Нигоҳ кард, ки ин мардеро, ки дуо дода буд, бардоштану дар гарданаш бандаву дар дор кашиданаш. Ғамгин шуд. Мегӯяд, ҳазрати Саъдӣ мегӯяд, ки як нидое омад ба гӯши ҳазрати Мусо, ки бо як тариқи назм, ки аз ҷониби Парвардигор, ки он кас ки тавонгарат намегардонад, ӯ маслиҳати ту аз ту беҳтар донад. Ой, эй ҳазрати Мусо, Парвардигор аз ту да дида беҳтар медонад, ки киро бой кунад, киро камбағал созад. Аллоҳ ина нағзтар медонад. Гӯем, ту дуо кардиву имрӯз ана бандаи Худоро бин, дар кадом ҳолат.